сокини маҳаллаи зиракии ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри Ҳисор Одилшо Ғафуров дар баробари омӯзгор буданаш дар вақтҳои холигӣ ба сабзавоткорӣ машғул мебошад. 5 сотиқ замини назди ҳавлигии худро самаранок истифода намуда, дар як сол аз он 2-3 ҳосил ба даст меорад. ҳамчунин ӯ дар замини худ беш аз 25 бех дарахтони гуногун чун биҳӣ, олуча, шафтолу, себ, зардолу, анор, чормағз ва ғайра шинонидааст ки ҳамасола аз он ҳосили дилхоҳ ба даст меорад. бо ин маҳсулоти хеш ӯ на фақат оилаи худ, балки эҳтиёҷоти ҳаммаҳаллаҳояшро низ таъмин менамояд. мо мана барои беҳбуди зиндагӣ мо мана аз заминҳои назди ҳавлигимон картошка, помидор, болгарӣ, бодиринг, ҳамин зироатҳои пеҳлӯзӣ мекорем ки ин ба манфиати худи оила аст. яъне мисол мо аз оиларо аз ин сарватҳои мани худодод ғанӣ мегардонем, маош дигар чиза дар дигар соҳаҳои зиндагӣ харҷ мекунем. масалан равғанда ё сару либоса ҳаминда мо масраф мекунем. замини назди ҳавлигиро самаранок истифода барда дар як сол 2-3 маротиба ҳосил меронем. баъди мана картошка мо метавонем ки зироатҳои лӯбиёгӣ донагӣ корем, аз ин бо ҳосили дуюм ё сеюмро мо гирем. ҷугори мака ҷугорӣ мекунем. чихоне ки сарвари давлат ҷаноби олӣ муҳтарам пешвои миллат Имомалӣ Раҳмон мегӯянд ки заминҳоро самаранок истифода бурда аз ҳар як замин 2-3 маротиба ҳосил гирем. ин дастурамалу супоришҳои сарвари давлатро мо самаранок истифода бурда заминҳои назди ҳавлигиро аз он то 2-3 ҳосил мегирем. агар дар замин меҳнат кунем ҳосили хуб ба даст меорем. замин ягон маҳал одамро фиреб намедиҳад. бояд гуфт ки мисли Одилшо Ғафуров дар инҷо сокинон зиёданд ки ҳамасола бо корбарии оқилонаву самаранок ва тарзи хуби истифодаи ҳар қитъаи замини назди ҳавлигии худ на танҳо дар фаровонии хони ҳамарӯза, инчунин дар буҷаи оила низ ҳисса мегузоранд. мардуми аҳолии ҷамоати ҳудуди ҷамоати деҳоти Алмосӣ имрӯз мувофиқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон амал карда истодаанд. мардум имрӯз пайи кишту коранд, ҳамасола 2 навбат ҳосил мегиранд. аз заминҳои назди ҳавлигие ки ба миқдори 5, 10, 15 сотиқ доранд самаранок истифода мебаранд. аз анамун заминҳое ки имрӯз дар ҳудаи худ доранд захираи замистона аз ҳисоби картошка, пиёз, сабзӣ ва дигар лавозимотҳои полизиро таъмин мекунанд ва ҳамарӯза самаранок истифода бурда баҳри пешрафти зиндагии худ истифода мебаранд. аз шуғли кишоварзии сокинони тобеи ҷамоат на танҳо дар пешбурди сатҳи рӯзгор ва ғанӣ гардонидани дастурхони хонавода саҳм мегузоранд, балки то андозае бо таъмин гардидани бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тоза ва пастшавии нархи он ҳисса мегузоранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилооти Навид.